дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе ва ҳисор рақобатҳои марҳилаи ниҳоии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 оғоз гардид. дар бозии аввали марҳилаи ниҳоӣ дар гурӯҳи А дастаҳои равшани шаҳри Кӯло ва мастчои ноҳияи Мастчо ба ҳам омаданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор гардида бо ҳисоби 5-2 ба суди футболбозони шаҳри Кӯло ба анҷом расид. дар оғози бозӣ аниқтараш дар дақиқаи 4 ҳамлавари равшан Наврӯз Рустамов ҷаримаи 11 метраро бехато иҷро намуда ҳисобро кушод. богзораи 7 дақиқа Муҳсин Рустамзода аз ҳайати Мастчо таносубро барқарор намуд. Гуаве Алфред Окаи легионери дастаи равшан дар дақиқаи 41 дидор як ҳолати зеборо ба гол табдил дода дубора дастаашро ба пеш баровард. қисми аввал бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. дар дақиқаи 70 қисми дуюми бозӣ футболбози дастаи Мастчо Салоҳиддин Одиназода баробариро дар ҳисоб таъмин сохт. аз дақиқаи 80 то охири дидор шогирдони Ғайраталӣ Мирраҳмадов ба дарвозаи футболбозони вилояти Суғд 3 гол заданд. дар дақиқаи 80 Аваз Қамчинов ҳисобро 3-2 намуд. дар дақиқаи 90 бошад Шодӣ Муродов голи чоруми дастаашро зад. дар вақтҳои изофа бошад Далер Чалов ва бозӣ нуқта гузошт. бо ҳамин тартиб дар рақобати аввали марҳилаи ниҳоии ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон дар гурӯҳи А дастаи равшан бо ҳисоби калони 5-2 бар дастаи Мастчо зафар ёфт.